Кор кисодӣ? Салом, дӯстони азиз. Имрӯз хостем як влог кунем. Қатъиян ами фарзандомон. Ина рӯзи мо ҳам хеле сар меша. Рӯзмон бегамон ами Фариза фақат акаша сум мекуна. Ҳами гуфтед, ки бисёр савол метиҳанд, ки чӯ ба бачадай худата 10 сол майдай, чӣ ба духтара калон накай, ёрдам мекуната. Инам хеле ина иҷа духтармай, на чор фарзанд дорам, шукронаи Худо. Иҷа иная бачам 17-солай, бачам қади духтарам, ина Фаридун, Сония. Ёра модаршон бандагӣ кардагиай, ҳозир катима зиндагӣ мекунанд. 3 солае, ки мо якҷоя зиндагӣ мекунем. Аввал дар Россия зиндагӣ кардагием як сол, баъд дар шаҳри Қурғонтипа, баъд омадем Душанбе. Инаи Фаридун, якду гап бугӯ ку, Фаридун. Салом алейкум, дӯстони азиз. Мо имрӯз дар канали Булидеҷи. Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон кати духтар Фариза. Салом, дӯстони азиз. Эра хизмат рӯй мекунем тамоми. Кати ман мерам хизмат. Пагаи дига да мактаб баромад доштиян. Омад, гуфтум, биё, чӣ рӯй мекунем, та хизмат рӯй мекунем, та хеле Фариза фақат ами кати акашай бугем. Агар акашай мактаб омад, инам хеле сум зада месташона. Инаи Маҳваш, привет намеги охе? Салом намеги? Салом, дӯстони азиз. Уқа гапа намедонам охе, барои амо ира уқа нишон наметиҳем. Ина Маҳваша 5-сола, 6-сола мешавад. Хай, на Соняро мешиносед, фақат бисёрон мумкин дидагӣ набошед, барое ки дар канали Фара ТВ ай. Соня, ку гап зан. Салом алейкум. Салом, дӯстони азиз. Дар канали ма хуш омадед. Подписаться кунед ва лайк монед. Ина подписаться кунед, лайк монед ба хотири Соня. Иҷа инами алифборо харида овардам, дар ҳамин Маҳваш ёд додестай. Бояд мо Маҳваша нолавоӣ рӯй кунем исол. Намедонам, ки бояд чӣ хеле кунӣ. Якум учётамони бабумони ира мо дар учёти ҷамъ нестем. Инам хеле безор мекуна паша, иш апаша безор мекуна. Мара ёд буте, гуфта, мо мактаб мерам, гуфта. Я байт бихон, Фариза, Меҷгона ҷоно бихон. Бебай. Не, Меҷгона ҷоно бихон. Ку бугӯ, ку бихон. Биё, ҳар дута. Ту наметавонӣ? Ту мелиса ку. Куя бихон, Меҷгона ҷоно бихон. Молодец, ай неми. Мелиса. Я бихон. Ту ки? Ному чия? Мелисаи Фариз. Соз бишохи, ма видео кисам тура. Ту чӣ? Чӣ дохол касади, Маҳваш? Ку биё бай. Сония кам кам изо мекаша уже ай видео, барои мо иҷо камтар недовольна. Як гитара бизан, Фарид. Фариза як. Не, ози якум Фариза ку. Ана Фарид гитара мезана, як гитара бизан. Дӯстои азиз, касе дар каналаш обуна нест, обуна шава, Фара ТВ. Ссылкаша дар комментария закрепить мекунам. Худрӯи дастгирӣ кунед, ча просмотраш камай, хеле камай. Барои мо хоҳиш мекунам ҳаматона, ки дуромада видеоша тамошо кунед. Накани бо струноша. Худо дията бизан, Фарид. Не, не, худо дията бизан. Байт кати. Биё, биё, акаш кукушкара бихона. Акаш кукушкара бихона. Бита, бита гитарара. Песен еще не написанных сколько, скажи, кукушка, пропой. В городе жители на выселках, как лежать или гореть звездой, звездой. Биё рақс кун. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Ина моҳи шарифи Рамазонай. Соня қати мо рӯза мегира. Ма кати Соня рӯза мегирем. Соня, Рамазон чӣ хелай? Ташна мемонӣ ё гушна? Ташна. Инаи ташна мемона. Шукронаи Худо, ина намозошам сар кардагиай, намозам мехона. Кати ма ҳам рӯзашам мегира. Духтараки намолдозак шидагиай, инам хеле калонак шидай. Ма худам ростига биқабудум, намедухтум румол. Хайна шукронаи Худо, намихел якҷоя катимонан 3 сола шид, якҷоя зиндагӣ мекунем. Ягон чи нофаҳмӣ нестай байнмон, чизе боша набоша мепурсан ай ман, ма бисёр чиро намефаҳмам, ай ё мепурсам интернет, интернета. Барои мо дӯстони азиз, ина михел, ина Фариза дар июн 3 сола меша. Фарик 17 солай, Фаридун ном дора, мо Фарикам мегемша. Анаи София ном дора, Соня мегемша, 12 сола шидагиай, Маҳваш 6 сола меша. Инами хеле дӯстои азиз, инами хел оилаи мо инами ай 4 фарзанд меборатай. Хай ҳаматон Солеҳа мешиносед. Солеҳ дар Россия ёзи. Инами хеле каматарак влог кардам. Агар ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман поделиться кунед. Хайр, дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Хайр. Хайр. Хайр.